салому алайкум дӯстон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали мо, канали Муҳаммад Сайтанол. Дӯстони азиз, мо имрӯз ҳузур дорем дар ноҳияи Хуросон, дар молбозори Уялӣ. Бародаро бисёрӣ хоҳиш кардем ки бозорро навок. Бародаро мо сухани шуморо рад накардем. Мана мо имрӯз ҳузур дорем дар ноҳияи Хуросон, бародаро дар молбозори Уялӣ. Ҳозир мо бародаро барои шумо нарх навои гова, ягон биқача, ғуноҷинче ки метонем бародаро сиёмка мекунем. Бародаро ҳозир сар мекунем ай говои зоидагӣ. бародаро нарх навора мефаҳмем. Рафтем ба сари говои зоидагӣ. мана бародаро якумин гове ки мо сиёмка мекунем, гов бениҳоят гови хубай, карпачакай. ҳозир як гова тамошо кунем шумо бародаро. ё кунем чихе гови хушрӯака. бениҳоят ҳама амира савдо дора. як бор шумо гова тамошо кунем. Я чанд гуфти акаҷонира? 15000 гуфте. сай бо ягон чӣ муомила дора бародаро, тамошо кунем. гусалаш нарай мода ака. гусалаш мода. шириш чанд ака? 6-7 литр шир мега. чанд гуфти акаҷон? 15 бо савдо мешавад. 15000 мега бо савдо мекарда. бозор чандушка? Бозор 13-13200 кардеса. бозор 13-13200 кардеса, кам наметя. го я бор тамошо кунем. бениҳоят гови хуба. мана бародаро чанд кашид мо бозорро сиёмка накардем. мана бародаро сар кардем. якумин гове ки мо сиёмка мекунем. мана бародаро дуюмин гове ки мо сиёмка кардем. бениҳоят гови хубай, гови калонай, гусалак шам гусалаки хубай. мана гусалачаш калонай. боз мо мерем пеш соҳибаш мефаҳмем ки чанд гуфтесай. ака чанд гуфти гова? 14500. 14500 гуфтесай. бозор чандушка? Бозор 13000. бозор 13000 кардай надодай бародаро. ҳозир як бор гова мо тамошо мекунем ақибаш. мана бародаро гова диден чихе гови хушрӯа гусалачак хушрӯ гусалачак шам калон шилегай. мана бародаро соҳибои гова диден. акаҷон ҳам биқа рафтагия? Намедон дар пода буда ка. дар пода будай мега бародаро. ба нарх чия пулгириш? Афшин ҳаме бо мусфет кадеса ина. на бобим савдо кадесавда ин акам савдо дора ака худат 13000. 13000 модам кардес. мана бародаро севимин гове ки мо сиём кардем, сиёака сиёмка кардем диден. бо неҷа бо як гови хушрӯака як гова тамошо кунем. гусалаш чанд моҳа акайра? 3 моҳа. 3 моҳа шудай. чанд гуфти ака? 16. 16000 мега бо ягон чӣ муомила. бозор чанд ка? 14. бозор 14000 кардай надодай. шириш чанд қайра? Шируш 8 литр. 8 литр метия мақсада. биқа рафтагия? Не. бародаро гов бениҳоят гови хубай, ҳоли биқа нарафта 8 литр шир дора мега. чандум зоя? Чорум. чорум гусалаш будай бародаро. 14000 бозор кардай надодай. бародаро говш бениҳоят гови хуб, кам тарак гов харобай бародаро. говш кам тарак харобтар. говш бисёр гови хубай, кам тарак харобай говш. бениҳоят чочупари фасон доштани. гови калона. бародаро ҳамин кадоме ки харидорай, ина гова тамошо кунед ҳама ҷойшо. озмон соҳибша мепурсем номерои телефон агар ки бимона кадоме ки харидорай номерошо мега. ака номеро чанда? 911 29 65 бародаро кадоме ки харидорай ҳамин гова харидорӣ карда мегиред. мана бародаро ин ҳамин гова гусалачак 3 моҳа чочупари фасон дор. мана гова тамошо бародаро ин ай чорумин гове ки мо сиёмка кардесем. бениҳоят гови хубай, гови гарантишкати акам харидай. мақсад мега деҳқониш мекунам да. ака говш кам тараки харобай бародаро. лекин пулш хубай арзонтар. ака чанд гуфтира? Ира 9500 мега. бозор ягон чӣ кадеста? Бозор 8000-8500. бозор 8-8,500 кардеста будай. бачаш наран? бачаш биқача будай. мана бародаро бениҳоят говш гови чандум гусала боша? Сеюм ай бафти. сеюм гусалаш будай. мақсад мефурӯши номер тамонем ё не? ҳа? мақсад мефурӯши ака ё не? Не. намефурӯши. мақсад харидам меган намефурӯшум. наки қабида истода ҳамиҷа ман намедонам. Вақта ухози. ҳоли барвақта мега бародаро. ҳамеро бародаро 8050 сум харидай 8500 кардия надодай. мақсад мебарам мега мошинон нест ҳамиҷа қабида истода бародаро. мана тамошо кунем гов. хай кадоме ки мефаҳма худаш вай фаҳмид бародаро. мана бародаро говои зоидагиро гуфтем сиёмка кардем. хай бозор ҳамин қагов дуромадаги мана бо омадем ба ғизо доя сар ба ғиза ки фурӯшай бародаро. озмон нарх навошам. ака чанд гуфти?
12000 гуфтестай. Чанд моҳ бигъзаи? 6 моҳа бигъзаи мега. Ҳо, ютуб да мери. Бозор чанд кард? Бозор 11. Гоҳи киҷои? Моли шашум насос будай бародаро. Гош гоҳи чандум гусолай? Дуюм? Дуюм гусолаш дай бародаро. Тамошо кунед бениҳоят гош шурувак будай. Хай бигъзи 6 моҳа бигъз будай. Бозор 11000 кардай надодай бародаро. Мана тамошо кунед. Кадоме ки харидора номер телефоншо номер телефон дори чанда? 405 49 80. Кадоме ки харидора бардора намери занг зада харидорӣ кардам. Моли шашум насос деҳқона моли нами аккаунт шунавад. Ман бардора гоҳи зоидагира сиёмка кардем, бигъзам сиёмка кардем бо ина қачак дига буда бениҳоят и чанд моҳа ака чанд сола? 2 сола буда. Чанд гуфти рака? 17000 мега бо муомила дора. Бозор чанд качака ҷон? 16000 худум харидам. 16000 худиш харидай бо фурӯшай. Бардарон бениҳоят бо қачак шурӯай тамошо кунед. Не иҷа бо ҳастай. И сиёҳа ки боша ака? Иш чанд хариди ака? 15. Не иша 15000 харидиан бародарон. Тамошо кунед. Бардаро ака мега ки номер телефон намемони ака. Номер телефон намемонда мақсад мебарам мекишум мега. Барои гӯшт гирифта будай. Бениҳоят бо қачакҳои хишрӯ гирифта будай. Гӯшт дамсозаи молам кунӣ, молои хубаанд да. Кадомиш? На бо уҷа харида будай, даву болоай. Дадри мошинай. Мана бардаро иҷа бояд 7-8 дона бо қачакҳо будай, бениҳоят бо қачакҳои хуб. Акаҷон ё чанд сумиай? Ина меояй ки? Чанд? 15. Инаиш 15 сум, инаиш 13 сум, инаиш 12000 савдо шид? Мешавад. Савдо мешидай бародаро. Диде нархнавора мегӯянд ки бозор нархнаво чӣ хела ина меай нархнаво бародаро. Я ёша ки боша? Сиём 13, сиём 13 будай. Ина бародаро диден ба қачакора бениҳоят ба қачакои хишрӯ будай. Ягом номер дори ака? Ягом номер дори? Ака мега номер намемону мега. Кадоме ки харидора ҳамиҷа харидам мегирам. Мана бародаро кадоме ки ғноҷин хара бисорит хоҳиш мене ки ғноҷин мо хумон дина ди ғноҷинак парфа ҳар даш савдо штираф гови ки зоидагӣ мондагӣ карпад истодагӣ ай бародаро. Кадоме ки харидора оз номерошум чанд сум гуфти ака? 8000 гуфтеса. Бозор чанд кард? 65-66. Бозор 65-66. Номеро телефон та гап зан кадоме ки харидора харидорӣ кардан мегира. Ака номер телефон мебони? 901 06 99 92 22 бардора кадоме ки харидора ам ғноҷина харидорӣ кардам бардора амни нарх навои бозор дидем бисорит хоҳиш менем бозор аз сиёмка ки намиай кадоме ки гов мехара че мехара номерое ки мондагем намуда занг зада харидорӣ кардам мегирем бардор касби кори ҳаматонда барака худованд нигаҳдор дорад ки аймо молои хуб шав гирем бардоро наморои навад тамошо ки подписаться лайка фаромӯш намекунед.